Мунтахаби ҷавонони то 20 солаи Тоҷикистон ҷамъомади тамрини дуюми худро дар душанбе ҷиҳати омодагӣ ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2023 доир намуда истодааст. Мутахассиси беларусӣ Олег Кубарев ба ин ҷамъомад 28 бозигар, 3 дарвозабон, 9 ҳимоятгар, 10 нимҳимоятгар ва 6 ҳамлагар даъват кардааст. ба далели номусоидии обу ҳаво даста тамринҳоро дар толори болопӯшидаи академияи Ювентус воқеъ дар шаҳри Душанбе баргузор дорад. Даста дар реҷаи тамрини дувақта тайёрӣ дида истодааст. Бачаҳо рӯзона дар майдон ва бегоҳӣ дар толори варзишӣ тамрин мекунанд. ҷамъомади якуми тамрини моҳи декабр сурат гирифта буд. ба ақидаи сармураббӣ аллакай дар футболбозон беҳбудӣ ҳаст ва дар машғулиятҳои навбатӣ боз вазъ беҳтар хоҳад шуд. У нас все идет по плану. Единственная проблема – это вмешалась погода. Поле присыпало снегом, поэтому вносим коррективы. И то, что не успеем сейчас в тактике, будем наверстывать уже на сборе, где будут погодные условия подходящие. Соперники разные в группе. Есть команды, как Южная Корея, очень организованные, сбалансированные. Можно сказать, что практически без изъянов. Есть команды, так скажем, сопоставимые, то есть с которыми уже легче разбираться, где там искать их сильные, слабые стороны, то есть, команды, скажем, чуть послабее. Поэтому разграничения есть в соперниках. як машғулият зиёда аз 2 соат давом мекунад. Бештар ситоди мураббиён ба ҷанбаи тактикӣ аҳамият медиҳанд, ки ин услуб ба бозигарон ҳам писанд аст. تیاری بهت خوب است، شرایط هم بهت خوب است. سرمربی نه خیلی خوب است، یوروپیسکی متد فتی و میکنه و مشمتیت برای می بهت خوب است. هر یک فوتبالباز آرزو دارد که به تیم ملی خود بازی کند و یاردم خود را به تیم ملی رساند. باوری داریم که خوب تیار شده در چمپیونات آسیا بازی نشان دهیم. тими то 20 солаи Тоҷикистон 19 январ ба Анталия сафар карда тӯли як моҳ чанд бозии санҷишӣ анҷом медиҳад. қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2023 байни дастаҳои ҷавонони то 20 сола аз 1 то 18 март дар Узбекистон баргузор мешавад. дар мусобиқоти қаҳрамонии Осиё ҷавонони мо дар гурӯҳи С бо тимҳои Урдун, Умон ва Кореяи Ҷанубӣ рақобат мекунанд. пас аз ҷамъбасти ҷоми Осиё 2023 4 тими беҳтарин соҳиби рохат ба ҷоми ҷаҳон 2023 мешавад, ки баргузориаш дар Индонезия дар назар аст.